бале қадри чаманро булбули афзурда медонад, ғами марги бародарро бародар мурда медонад. яке бечора буд танҳо, яке лаб ташнад дар саро, яке бедард бепарво, аҷаб дунёст ин дунё. Дамирбек Олимов, овозхони маъруфи тоҷик, дар синни 33 солагӣ аз дунё гузашт. Рӯҳашон шод бошад. Ман дар борааш пурратар маълумот медиҳам. Дамирбек Олимов, ҳунарманди ҷавони пуровозаи кишвар, субҳи имрӯз бар асари як садамаи нақлиётӣ даргузашт. Дар ин бора дӯстону наздиконаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар медиҳанд. Як манбаъ аз наздикони овозхон ба Азия Плюс гуфт, ки ӯ шаб дар як тӯй дар тарафхонаи боғи миллии ноҳияи Бобоҷон ғафур будааст ва субҳи имрӯз соати 3 ҳангоми аз ин тарафхона рафтан дар роҳ бо ду навозандааш ба садама дучор мешаванд. онҳоро ба беморхонаи рақами 1 шаҳри Хуҷанд мебаранд, ки мутаассифона дар беморхона Дамирбек Олимов мефавтад. Дамирбек Олимов 20 марти соли 1989 дар ноҳияи Деваштичи, вилояти Суғд таваллуд шуда буд. падари ӯ Ботурҷон Олимов ҳам овозхон аст. баъд аз хатми мактаби миёна солҳои 1995-2004 дар донишкадаи санъат ба номи Содиқхон Ҳофизӣ шаҳри Хуҷанд дониш андӯхта, онро хатм кардааст. оиладор аст ва соҳиби 3 фарзанд, 2 писару 1 духтар. ашон шод бошаду охиратшон обод. баъд аз мурдани як нафар ҳатман ӯ чӣ хел буд, чӣ хел набуд, бояд дар ҳаққаш дуоӣ некунем. худованд раҳмату мағфираташ кунад. омин. яке бечора буд танҳо, яке лаб ташнад дар саро, яке бедард бепарво, аҷаб дунёст ин дунё. яке чун моҳие дар шаст, яке бе пул, яке пулмаст, яке бепо, яке бедаст, аҷаб дунёст ин дунё. яке бечора буд танҳо, яке лаб ташнад дар саро, яке бедард бепарво, аҷаб дунёст ин дунё.